ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домтиҷей. Дар имрӯза навормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд ки аксарияташон аз шаҳри Душанбе мебошанд ва дар навори имрӯзамон як навоварии беҳад зура ба фикрам ворид кардагем. ин навовария шумо дар 6 ва 7 хонаи фурӯшӣ дида метавонед. барои ҳамин ҳатман то ҳамон хонаҳоя тамошо кунед ва бинед чӣ навгония мо ворид кардем. ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментария видео фикри худро оиди хонаҳои фурӯшӣ ва оиди каналмон менависем. ягон тавсия доштагӣ бошед ҳатман нависем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама роӣ кунед, суратоша ва маълумоти пурраша дар ватсапаш. агар шумо хона кофтеста бошед, дар комментария видео, фақат дар комментария видео нависем ки чӣ хали хона, дар куҷо ва то чанд сомона кофтестем. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ духонага 64 метри квадратӣ дар 5 ошёнаи доми 10 этажа. хона дар жилмассив дӯстони азиз, ин тарафҳои 9 километр ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе ҷойгир аст. нархиш 450 000 сомонӣ бо евроремонт. марҳамат дӯстони азиз, айноми канали Домтиҷей занг занен, савдо кунен, бо арзонам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Куллоб дар маҳаллаи Файзободи боло ҷойгир аст. 6 сотиқ замин, дар наздаш мактаб, документ 100% ҳамаш ҳастай. срочно фурухта мешавад. нархиш 70 000 сомонӣ бо арзонам мешавад. обуш дар наздаш мебошад. айноми канали Домтиҷей гап занен, савдои хуб дора. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар назди боғи фарҳангӣ, кӯчаи Сино, як квартираи 8, як хонага, квадратиш 5x4, нархиш 170 000 сомонӣ. рақамҳои телефон дар рӯи экран. марҳамат. ай павароти аэропорт, рости гап беҳад бисёри бад пурсидан аз ҳамун домои нав, ҳамун кӯчае ки айни ҳастай барои 30-солагии истиқлолият тайёр кардастанд. ба ман боз такрор мекунем ки дӯстони азиз, дар ӯ территория хонаи арзон нестай, то 200 000 сомона нестай, ҷамъа қиматай. ина масалан, марҳамат дӯстони азиз, дуҳуҷрага дар павароти аэропорт, дар бари 4 доми нав, ҳамин 4 доми навай, дар бараш ҳамин дома сохтастанд. дар 7 ошона 48.5 метри квадратӣ, бе ремонт, коробка. дом худаш ду талиф дорад, дом беҳад хубай, истгоҳ, таваққуфгоҳ, ҳама чи ҳастай, майдончаи кӯдакона ва отоплениям ҳама чи 100% дора. нархиш 400 000 сомонӣ, 50 метри квадратия духонага. марҳамат дӯстони азиз, кадоме даха агар фора, агар зурш раса, занг занед, харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, навор оиди отопленияи шаҳри Душанбе ки дар куҷо ҳаст, дар куҷо нест, чанд сомон аст, агар отопление набошад дар зимистон чанд сом пули свет сарф мешавад. тайёр шудагӣ қариб ки мондагӣ экалч мондагӣ ва тайёр карданда рӯзи иншоалло 7 ноябр, рӯзи якшанбе саҳари барвақт наворш дар ҳамин канали худмон мебурояд. ҳатман тамошош кунед, барои ҳамин обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400, 10 сотиқ замин, 6 дархона, як калидор, кухни, ванна, дар дарунаш хона нав сохтага, ремонти замонавӣ дора. дегдонхона, анҷомхона, ҳезумхона, оғилхона, ҳамашон калон, ҳамашон хубай, бо каҳдон, дарахт, об, свет ҳаст. дар хона медарои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 250 000 сомонӣ. харидор боша, бо арзонам мекунанд. рақамҳои телефон дар рӯи экран. айноми канали Домтиҷей гап занед, бо арзонам мешавад. салом дӯстони азиз, ман яке аз барандаҳои нави Домтиҷей мебошам. хонаи фурӯшӣ навбатӣ дар микрорайони 32 шаҳри Душанбе назди китайскии стена воқеъ мебошад. хона як хонага буда 45 метри квадратӣ мебошад. дар ошёнаи 4 бинои 6 ошёна ҷойгир шудааст. нархаш 310 000 сомонӣ буда боз савдо дорад. микрорайон
яке аз микрорайонҳои беҳтарини шаҳри душанбе ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшии навбатӣ дар шаҳри кӯлоб 10 микрорайон доми 39 ҷойгир шудааст. хона дар якум ошёна буда дуҳуҷрага мебошад. ҳуҷраҳо алоҳида ҷойгир шудаанд. кухня ва балкон якҷоя карда шудааст. кухни гарнитур ҳам дорад. дар балкон бошад кати нишаст аст. ремонт кардан лозим нест. нархаш 175 000 сомонӣ мебошад. ман боз дар алоқа дӯстони азиз, дар комментария дӯстони азиз илтимос нависен ки ҳамин навгонии мо чӣ хел бар шумо нағз қабул карден, бад қабул карден ва стои дили ҳамин як баранда небуд чанд баранда дар наборҳомон бошанд, чанд овоз бошад. агар махкултон боша марҳамат дар комментария нависен. хонаи фурӯшӣ бошад дар ноҳияи восеъ маҳаллаи гелот, 3 дархона бо веранту калидорош, газхонаш, анҷомхона, оғилхона барои гову мол, ҳамаш 100%, документошам 100%, 13 сотик замин, дарахтои мевадиҳанда дора, об, свет ҳамавақта, пешаш да мактаб, духтурхона, остановка ҳастай. 7 километр аз шаҳри Кӯлоб дурай. нархаш 170 000 сомонӣ. срочно фурухта мешава ва агар ягон хона дар шаҳри Кӯлоб боша алишам мешава. рақамҳои телефон дар рӯи экран имоям доранд. айноми канали Дом ТЖ гап занен, савдои хуб мешава. хонаи фурӯши дӯстони азиз ҷош беҳад зурай дар назди Танкай, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. якхонага квартира дар 4 ошёна бинои советӣ мебошад, 35 метри квадратӣ дар маркази шаҳр. дӯстони азиз, кӯчаи Шевченко 113, якум этажашда аввалин бонки молиявии хурд мебошад. дар наздикии ҳамин дом дӯстони азиз чандта мактабай, камтар болотар меред Душанбе плазаяй, истишмерей, пайкарай, ҳама чӣ дар наздикишай, маркази шаҳрай. я бори дига мегӯм, любой намуд қариб автобус ҳастая миҷада, беҳтарин ҷояй. ҳо дӯстони азиз, якхонага 35 квадрат доми кӯҳна ба ин нархаш намеарзад. нархаш 295 800 сомон. лекин ҷош бовар кунед, ҷош тиловия, ҷош маркази шаҳрай. хонаи фурӯшӣ дар 9 километр шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. якхонага квартира дар якум ошёна бинои советӣ мебошад, 24 метри квадратӣ ва бинош откритая лестница дорад. откритая лестница дӯстони азиз барои фарзандо камтар хатарнока, ия донед. балкони 3 ба 2 дорад, бо оби гарму хунук таъмин аст. дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик, гимназия, бозор, роҳи калон қарор дорад. бо ҳисоби доллар 16,5 000 мешавад. дар ҳафтум сеюм доранд, дар 7 километр доранд, лекин нархаш фарқ мекунад. бе абмен, бе кредит, нархаш 190 000 сомонӣ, савдоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, якхонага квартира дар якум ошёна бинои советӣ, 30 метри квадратӣ ба иҷора ҳам дода мешавад ба муддати дароз. агар ба иҷора дар кор бошад занг занед на соҳиби хона бо маълумоти ҷиддитара фаҳмед. свет об ҳамавақта, ремонти нав дорад, бо ҳама шароиташ фурухта мешавад. нархаш 120 000 сомонӣ, савдоям дорад. якхонага квартира дар 13-ум ошёнаи бинои навастолика мебошад, 68 метри квадратӣ дар военни гарадок, пушти заправкаи Фароз, доми 13 этажа, сари роҳи Калон, об, лифт бе проблема, каничкаи маршруткаи 19, 54, 14, Д, 56 ва 10 мебошад. хонаҳо кушоди калона, ягон камбудӣ надорад, медорои зиндагӣ мекунӣ. бо ремонтай харидори аник бошен, занг занед. документош 100%, нархаш 260 000 сомонӣ, шаҳри Душанбе. духонага квартира дар якум ошёна бинои кӯҳна мебошад, шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон, нархаш 270 000 сомонӣ, савдоям
дора бо ремонти миёна наздики ҳамин бинода магазин, мактаб, детский сад ҳамаш ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар духонага квартира дар якум ошёна бинои советӣ мебошад. 40 метри квадратӣ дар шабчароғ. ремонти нав дорад, бо кондитсионер, термекс таъмин аст. нархаш 175 000 сомонӣ алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт. хона аз 3 ҳуҷра, 3 подвал иборат буда, кухни вана дар даруни хона, ҳавлиш 12 сотик замин мебошаду 50 ниҳоли себ, нок ва шафтолу дорад. нархаш $65,000 сомонӣ ва рублиш дар таи экранай. рақамҳои соҳиби хонаам дар таи экранай. бо савдоям мешавад. як подписчикмон бисёре бад хоҳиш кардак: ай Сафина, ина марҳамат бародари азиз, ду хонага квартира дар 7-ум ошёна бинои новостройка мебошад, 67 метри квадратӣ, яъне ки ин мардак якхонагара духонага кардагиай дар ҳамин назди Сафинада. ремонти средни дора, даҳо дар маркази шаҳрай, лекин бародар нархаш 850 000 сомон. ин бовар намеарзад дар ин нарх. ин нархда ҳамин камтарак болотар садбарг мерай. садбарда 100 квадрат чорхонага ҳамин этажда бинои новостройка пеши пешда беҳтарин хона мегирӣ бо беҳтарин ремонт. бо ин ҳамин хонаи фурӯшӣ частично с мебелью, яъне ки ҳама мебели шакати намефурӯша, яъне ними мебели шакати мефурӯша, ними мебели дигараш меиста. нархаш конечно бовар кунед беҳад баландай. хай подписчикмон орзу кард, орзуша рад накардед. ҷождане ки рости гап нест, назди Душанбе плаза камтарак болотар мерай аллакай ҳайкали Исмоили Сомонӣ, усу мерай аллакай Цумай. ҷожда гап нест, лекин все равно ҳамин ақаллам 100 000 дига арзонтар мебуд, мешуд гуфта, лекин слишком қиматай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. хона аз 3 ҳуҷра, ошхона, пешдолон бо каташ дар таги кат таххона иборат дорад. тирезаҳо аз пластик, дару тирезаҳо ба пена монтаж кардагӣ, шамолу хунукӣ намедарояд. замин 8 сотиқ бо завори семенблок иборат дорад, плюс 25 сотиқ замини президентӣ аст. дар ҳавлӣ оби нӯшокӣ даровардагӣ, документҳо тайёр ба фурӯш. нархаш 220 000 сомонӣ. хонаҳо худшон 106 метри квадратӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшии ҳамин навор. ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем ва дар комментарияи видео фикри худро менависем. то бозии дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошем.